يا رسول الله وقدوتنا. Ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон. Саволи 16-ум чунин буд: Паёмбарамон саллаллоҳу алайҳи васаллам чанд фарзанд доштанд? Паёмбари акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳамагӣ 7 фарзанд доштанд, 3 писару 4 духтар, ва ҳамаи фарзандонашон аз Хадиҷа бинти Хувайлид, Худованд аз ӯ розӣ бод, буданд, магар Иброҳим. Иброҳим аз Марьями Қибтӣ, Худованд аз ӯ розӣ бод, буд. Фарзанди аввалини паёмбарамон саллаллоҳу алайҳи васаллам Алқосим ном дошт ва ба ҳамин сабаб паёмбарро Абулқосим, яъне падари Қосим, меномиданд. Ва баъд аз ӯ духтарон буданд: Зайнаб, Руқайя, Ум Кулсум, Фотима ва баъд аз Фотима Абдуллоҳ, Худованд аз ҳамаи онҳо розӣ бод. Ва фарзанди охиринашон Иброҳим ном дошт. Чуноне ки дар боло зикр кардем, модараш Марьями Қибтӣ буд, Худованд аз онҳо розӣ бод. Иброҳим дар Мадинаи Мунаввара ба дунё омад. Ҳамаи писарони паёмбарамон саллаллоҳу алайҳи васаллам дар айёми тифлӣ вафот карданд ва духтаронашон ба шавҳар баромаданд ва баъд аз биъсати паёмбар онҳо ислом қабул карданд ва ҳамаашон вафот карданд дар ҳаёти паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ба ғайр аз Фотима. Фотима, Худованд аз ӯ розӣ бод, баъд аз вафоти паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам 6 моҳ гузашт, ӯ ҳам вафот кард. Худованд аз ҳамаи онҳо розӣ бод. Шавҳари Зайнаб Абу Алъос буд, ки ӯ дар аввал исломро қабул накард ва баъдтар исломро қабул кард ва бо Зайнаб зиндагии худро давом доданд. Худованд аз онҳо розӣ бод. Шавҳари Руқайя Утба ва шавҳари Ум Кулсум Утайба писарони Абулаҳаб буданд, ки издивоҷи онҳо пеш аз биъсати паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам баргузор гашта буд. Ва баъд аз биъсат Абулаҳаб, амаки паёмбар ва душмани ашаддии паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, писарони худро амр кард то занҳои худро талоқ бидиҳанд ва писарон сухани падарро гӯш карда духтарони паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалламро талоқ доданд. Ва баъд паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам Руқайяро ба Усмон ибни Аффон, Худованд аз ӯ розӣ бод, ба занӣ доданд. Ва баъд аз марги Руқайя, Худованд аз ӯ розӣ бод, паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам духтари дигари худро Ум Кулсумро ба Усмон ибни Аффон, Худованд аз ӯ розӣ бод, ба занӣ доданд. Аз ин рӯ Усмон ибни Аффонро Зиннурайн, яъне соҳиби ду нур, мегуфтанд. Ва шавҳари Фотима, Худованд аз ӯ розӣ бод, ин Алӣ ибни Абутолиб, Худованд аз ӯ розӣ бод, мебошад, ки никоҳи онҳо баъд аз ҳиҷрат дар Мадинаи Мунаввара баргузор гашт. Бародар ва хоҳари азизам, бубинед, паёмбари акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам вафоти 3 писари худро дар айёми хурдсолӣ бо чашми худ диданд ва вафоти 3 духтари худро ҳам диданд. Ва вақте ки писари худ Иброҳимро дафн мекарданд, аз чашмҳои муборак ашк ҷорӣ мешуд ва асҳоб пурсиданд: ё Расули Худо, моро гиря кардан манъ кардӣ ва худ гиря мекунӣ? Паёмбари акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: ман фарёд задам, доду фиғон карданро манъ кардам, валекин ашки чашм ин аз раҳмати Худо аст. Ва гуфтанд: чашм ашк мекунад ва дил ҳамди Худоро мегӯяд. Афсӯс, ки имрӯз баъзе аз мусалмонҳо баъд аз вафоти ақробонашон гирьяву нолаву фиғону доду фарёду рӯйканию мӯйканӣ мекунанд, ки ин аз суннат нест. Агар шумо онҳоро дӯст бидоред, бояд ин корро накунед. Чуноне ки дар ҳадис омадааст, мурда азоб карда мешавад бо доду фиғону фарёди аҳлаш. Пас агар онҳоро дӯст бидоред, аз ин кор даст бикашед ва худи шумо медонед, ки ҳолати онҳо хеле вазнин аст. Онҳо дар ҳолати саволу ҷавоб қарор доранд ва гирьяю нолаву фиғони шумо азоби онҳоро дучанд мекунад. Агар хайрхоҳи онҳо бошед, пас тиловати Қуръон карда савобашро ба онҳо бубахшед, дар ҳаққашон дуои нек кунед. Ин гирьяву фиғони шумо ҳеҷ фоидае намеорад на ба онҳо ва на бар шумо. Паёмбари акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам баъд аз вафоти фарзандонашон на себега ва на ҳафту на чил ин корҳоро анҷом надода буданд. Ва афсӯс, ки имрӯз дар байни мусалмонҳо чӣ бой бошанд ва чӣ камбағал ин корҳо дида мешавад, ки ин хилофи суннат аст. Албатта, додани таом ин савоб аст, ба шарте ки инсон ба ин қудрат дошта бошад ва таом ба муҳтоҷону камбағалон дода шавад. Ва чуноне ки худи мо шоҳид ҳастем, аксари мардум имрӯз қарз мегиранд барои додани таом ва ин таом ба бойҳо ва ба шахсоне медиҳанд, ки аслан онҳо ба ин муҳтоҷ нестанд. Ин хилофи суннат аст. Аз ин дарсҳо мо бояд ибрат гирифта ва дар ҳаёти худ амал кунем. Ин буд маълумоти мухтасаре дар бораи фарзандони паёмбарамон саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى.